محمد. Ана ин далолат ба чӣ мекунад? Ин далолат ба қавмпарастӣ мекунад, ки ба хотири як олими мушрики қавмашон ба тамоми разилӣ, ба тамоми муттаҳамӣ, ба тамоми ноҷавонмардӣ инҳо омода. Ва мо чӣ мегӯем? Иннама ашку баси ва ҳузни илаллоҳ. Ва сабр мекунем, Аллоҳ ба субҳанаҳу ва таъала ба месупорем ва дуо мекунем, ки эй Аллоҳ, инҳо мехоҳанд, ки ба бандаи муъмину муваҳҳидат як куфреро бофанду созанду часпонанду таҳқираш кунанд. Аллоҳ, худат ҷазои сазоворашон бидеҳ. Чӣ гунае ки мехоҳанд, ки моро ба ягон мушкилӣ дичор кунанд, интизор ҳастанд, ки мо куфр кунем, Аллоҳо.